ассалому алайкум тамошобинои канали Саудо ТВ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. 3,5 сотих замин дорои 2 ҳуҷра. 220 000 сомон нарх. қисми дохили хонаҳоро тамошо кунед, кадом ҳолатда қарор дорад бача азиз. Телефон ватсапшон рӯи экрани шумо. Калидор дора, баня дора, об дора, свет дора. хонаҳо пашпаклёвка тайёр кардагӣ. 220 000 сомон нарх дора ки аз нуми Саудо ТВ ки занг занед худо хоҳад арзонтон мекунад. Марҳамат дӯстон, ду хона 3,5 сотих замин шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз. Одамое ки хонаи назди ҳавлегӣ арзон хоҳиш кардин, анамиша мо ба қабд кардему пешкаштон кардем. лайкотонро гузорен, ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат кунем бача азиз. баъдан шумо дӯстон ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе ки дошта бошен, дар ҳамин ватсапи ман роиш кунед, ман рекламаш мекунам, фурӯшта мегузорам. албатта ки дар якчанд сайтҳо аз ҷумла ютуб, тикток, инстаграм, телеграм, сомонтизио, ҳатто то одноклассика рекламаш мекунем бачаҳо. имкон боша якта лайк монен, дар ҳамин профил мо подписаться.